нумон ҳасанов нафақахӯр аст. вай 70 сол дошта тӯли 4 сол мешавад ба таъмири аробачаҳои майёбӣ ва асбобу таҷҳизотҳои рӯзгор машғул аст. аз 2015 бо таъмири аробачаҳои майёбӣ машғул ҳастам. аробачаҳое ки тамоман фарсуда шудагӣ ҳамаҳои ҳаракат мекунам ки ва кунам ба роҳ дарорам ба кор дарорам. мисоли инчо гирем агар мана як қисми манавин тири пешаш ба кор тамоман баромадагӣ. ман ина бо ҳар хел роҳҳо аз фузулот сохта ба ин пайваст мекунам. ба ғайр аз он ин аробача поймонак надорад. ман ду поймонаке ки ба ин аробача несту, локин мо метавонем инро ба ин аробача мувофиқ кунем. бо ин кора ман машғул ҳастам. нумон ҳасанов то ба синни нафақа расидан 5 сол раиси маҳаллаи ваҳдатро дар шаҳри хуҷанд ба ӯҳда дошт. мегӯяд ки барои онҳое ки имконияти таъмири аробачаи майёбиро надоранд ройгон хизмат мекунад. аз ҷумла 8 адад аробачаи майёбие ки корношоям гардида буд гирифта таъмир намуду барои муҳтоҷон бепул ба иҷора дод. ин соҳиби аробача як шаҳрванд нафақагир инвалиди гурӯҳи як аз маҳаллаи автовокзал ҳама одам муроҷиат кардам. ман ин бори дуюм таъмир мекунам аробачаро. ин аробача баъд аз он ки тагаш дуруст шуд, баъд аз он ин латтаҳошам иваз мекунем барое ки як дуруст шакли дурусти гирад, барои иштан қулай бошад. ин аробачаҳое ки бо он майёбое ки муроҷиат мекунад ҳақиқатан ба майёб ҳастанд, таъмирашон ройгон ба анҷом мерасонад. имрӯз шуғли дӯст доштааш ин таъмири асбобҳои рӯзгор шудааст. ҳамчунин дар вақти кор дӯсти беҳтарин ва рафиқи наздикашро радио медонад. мусиқии таъби инсонро болида мегардонад. аз ин лиҳоз бештар сурудҳои эрониро меписандад. радиои пайванд хоҳиш мекунам ки бисёртар мусиқаҳои эронӣ кунад. ман ки соли дурандароз бо эрониҳо кор кардам. муддати 9 сол намояндаи ширкати эронӣ будам. бо эрониҳо ҳамкорӣ доштам. бисёр ҳам забон ҳам мусиқӣ ба ман бисёр хуш меояд. нумон ҳасанов мегӯяд ки имрӯз сайёҳон ва шаҳрвандони шаҳри хуҷанд низ барои таъмири ҷузвдон муроҷиат мекунанд. ӯ ба ҳолати ҷузвдон нигоҳ карда муддати таъмирро муайян мекунад. барои таъмири ҷузвдон аз 3 соат то 2 рӯз муҳлат лозим мешавад, зеро баъзе аз қисматҳои эҳтиётиро усто аз бозор дастрас мекунад. чамадон мана чархи пешаш канда шудагӣ аз ҷояш кӯчидагӣ ин барои он ки ин чамадон коршоям шавад, инро ба ин часпондан ғайриимкон намешавад. барои ҳамин ин чархҳоро ман гирифта ба ҷои онҳо аз фузулоти оҳанин чарх мемонам. чархи оҳанин мемонам ки бисёр мустаҳкам ҳам чӣ дорад, воситаи чарх задан дорад ки бисёр мустаҳкам. ино инҷо монда пайваст мекунем. инро оҳиста ранги сиёҳ мезанем ин ба ки худи ҳамин вай мешавад. ба таври истеҳсоли заводи шудагӣ мешавад. қаҳрамони гузориши мо ҳамеша мекӯшад то ба дармондаю муҳтоҷон дасти кӯмак дароз карда бошад. ӯ ҳаёти инсонро ба шам монанд мекунад, зеро шам месӯзаду тамом мешавад, аммо рӯшноие ки вай медиҳад як лаҳза ҳам бошад торикиро равшан менамояд. аз одам ҳам кору номи нек боқӣ мемонад. лаззат мебарам. муҳаммад иҷози дар як баёнашон гуфтанд ки агар хоҳед ки аз накӯкорӣ хеле лаззат баред ба дармондӣ неки кунед ки аз ӯ ҳеҷ умедӣ набошад. ҳамон одаме ки имрӯз муроҷиат кард оварда ҳамиҷо супорид ҳамина мебарад баҳра мебарад ва ман ғоибаш дуо мекунад ки ман аз ҳамин кори кардагӣ ба худам як лаззат мебарам. нумон ҳасанов дар баробари таъмири асбобу аёният ба сохтани таҷҳизотҳои кулолгарӣ низ машғул мебошад. мегӯяд ки то ин дам ба якчанд муассисаҳои таълимӣ онро сохта додааст. фарқи ин таҷҳизот аз дигар таҷҳизотҳои хориҷӣ дар он аст ки хеле қулай сохта шуда барои таъмираш қисмҳои эҳтиётии зиёд лозим нест. муҳаррик махавик ва муҳаррик шағлсудод вақте ки мо ина оҳиста зер мекунем ина мана тариқи трос мотор аз ҷояш ин озод месаде ин наздик мешавад ба вай мана тири муҳаррик наздик мешуду баъд оҳиста ино ба гардиш медарорад. вақте ки аз мӯрҷа зиёд гардиш ҳазад пора бардоштид махавик як миқдор муайян ба энергии худаш давом медиҳад гардишро. боз давом додем дар як соат тахмин 15
عدد همیشه محصول کلی ساختن ممکن از لوی ما از این 10 تا ساخته و مقطع هنرآموزی دادم که من مثلا مرکب نه قیمتی گران نیست مردم معلمان برده استفاده میبرن کار میکنن همین اسلوب انجام همش از بزرگ شده. بجز از تجهیزات‌های کلالگری نومان حسنوف باز اسباب‌های رنگ‌وبارکنی‌ро نیز ساخته است. از محصولات دسترنجی اوستا بسیار آدمان بهره ور گردیدند. اوستا همیشه می‌کوشد تا به جامعه کمک خویش را رسانیده باشد. سید مختار سید انور، نسیم جان رحیموف، خبر.